таҷрибаи ҷаҳонӣ гувоҳ аст ки дар низоми давлатдории аксари мамлакатҳои ҷаҳон президент нақши ҳалкунанда дорад. дар таҷрибаи давлатдории ҷаҳонӣ ниҳоди президентӣ чун яке аз намудҳои сарварии давлат маъмул буда таърихи беш аз 200 сола дорад. тавре аз истилоҳи президент бармеояд, дар радифи соҳибмансабони давлатӣ президент мансабдори олии интихобии кишвар маҳсуб меёбад. амалияи мазмуни муайяншударо нахуст дар таҷрибаи давлатдории беш аз 200 солаи иёлоти муттаҳидаи амрико вохӯрдан мумкин аст. таъсиси мансаби президент бо шакли раёсати ҷумҳуриявӣ тавъам буда дар таҷрибаи давлатдории сатҳи ҷаҳонӣ таърихи худро касб намудааст. барои ҷумҳурии тоҷикистон институти президентӣ таърихи тӯлонӣ надорад. зеро баъди ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон солҳои 1990-91, яъне охири қарни 20, зарурати таъсис додани институтҳои давлатдорӣ ба миён омада буданд ва институти президентӣ ҳам барои ҷумҳурии тоҷикистон хоси давраи соҳибистиқлолӣ аст. агар ба давраи ташаккули тоҷикистон дар ҳайати иттиҳоди шӯравӣ назар кунем, гарчанде ки институти президентӣ ҳанӯзам соли 1985 дар собиқ иттиҳоди шӯравӣ ба миён омада бошад, аммо давлатҳои пасошӯравӣ ба ин низом бештар баъди ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ ва эълони истиқлолияти давлатӣ гузаштанд ва ҷумҳурии тоҷикистон низ ҳамчун як давлати соҳибихтиёр, демократӣ, ҳуқуқбунёд дунявӣ баъди ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ ба конститутсияи соли 1978 амалкунандаи ҳамон давра тағйироти иловаҳо ворид карданд ва дар заминаи тағйироти иловаҳое ки ба конститутсия ворид карда шуданд, институти президентӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон таъсис ёфт. ба хусусияти фарқкунандаи институти президентӣ давраи аввали соҳибистиқлолӣ аз он иборат буд ки аввалин маротиба президент на бо роҳи интихоботи умумӣ халқӣ, балки аз ҷониби мақомоти намояндагӣ шӯрои олии интихоб карда шуд ва баъдан даври дуюми ташаккули институти президентӣ ба баргузор кардани интихоботи умумӣ халқӣ, яъне аз ҷониби шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон интихоб карда шуд ва даври сеюми ташаккули институти президентӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон ба қабули конститутсияи соли 1994 рост меояд ва вақте ки лоиҳаи конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон ба райпурсии умумии халқӣ гузошта шуд, дар лоиҳаи конститутсия ташаккули институти президентӣ заминаи ҳуқуқӣ гузошта шуд ба он ва муайян карда шуд ки президенти ҷумҳурии тоҷикистонро шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон дар асоси интихоботи умумӣ баробар, мустақим ва бо овоздиҳии пинҳонӣ интихоб мекунанд. албатта агар мо ҷомеаи ҷаҳониро ба як мисоли уқёнуси беканор агар шабоҳат диҳем, давлат як киштие дорад ки бояд ки ба аммо ҳадафҳои асосие ки равона шудагиаст бояд равон бошад. албатта ҳамон киштӣ аз малоҳоне иборат аст ки ҷавобгари бевоситаи дар самти муайян гузаштани худи ҳамон киштӣ аст. сарвари киштӣ ба мисоли ҳамон капитани киштӣ ҳамон як ба ҳайси президент баромад мекунад ки кафили асосии бевоситаи гузарондани ҳамон киштӣ аз уқёнус ба як ҳадафи асосӣ аст. ба сифати албатта киштие ки равона аст як қутбнамо дорад. қутбнамои худи киштӣ ба ҳайси он конститутсияи кишвар баромад мекунад ки ҳадаф, роҳ, восита ва заминаҳои асосии гузаштани ҳамин киштиро кафолат медиҳад. албатта институти президентӣ, истилоҳи президент ин аз калимаи лотинӣ аст ки мазмуни асосии он шахси дар пеш нишаста аст. албатта заминаҳои асосии таърихии инкишофи падидаи президентӣ аз бо қабули конститутсияи аввалине ки дар иёлоти муттаҳидаи америка қабул шуд ва соли 1787 ва бевосита заминаи асосии ҳамин ташаккул додани ҳамин институти президентӣ гашт. албатта дар ҷумҳурии тоҷикистон бо ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ ва пошхӯрии давлати абарқудрати шӯравӣ мо бо як ҷомеае ниёз доштем ки бевосита дорои лидери сиёсии худ бошад.
ما افضلیت به‌واسطه شکل اداره‌کنی پرزیدنتی رو من در یک چند زمینه‌ها می‌بینم. البته یکم اینکه با قبول اعلامیه صاحب اختیاری تاجیکستان از سال 1990 ما معین کردیم که باید که در جمهوری تاجیکستان تجزیه حکومت دولتی موجود باشد. این یک انستیتوت مستقل. البته به تطبیق سازی تجزیه حکومت دولتی بدون انستیتوت پرزیدنتی ناممکن است. یعنی بدون انستیتوت پرزیدنتی تطبیق سازی آن ناممکن است. دوم هدف‌های اساسی که استراتژی که دولت گذاشت به لیدر سیاسی امکان‌پذیر است، چون که ما تجربه تلخ دولتداری ما در زمان جنگ تحمیلی شهروندی می‌دونیم که در وقتی که ما شکل اداره‌کنی پارلمانی داشتیم زیاده از 5 حکومت 2 پرزیدنت سابق به واسطه گرداب تعامل جنگ شهروندی و نافهمی و نزاع‌های سیاسی گشت که 5 حکومت تاجیکستان پراکنده و 2 پرزیدنت سابق سرنگون маълум аст ки дар демократияи низоми президентӣ тақсимоти ҳокимият ба шохаҳои қонунгузор ва иҷроия ба таври равшан ба назар мерасад. аломати асосии фарқкунандаи чунин низом дар он аст ки президент дар он шахсияти номиналии дорои ваколатҳои маҳдуд нест, балки вай сарвари ҳукумат аст. яъне президент сардори давлат ва ҳокимияти иҷроия аст ва аз ҷониби шаҳрвандони ҷумҳурӣ ба тарзи умумӣ мустақим, баробар ва бо овоздиҳии пинҳонӣ интихоб мешавад. با در نظر داشت خصوصیت‌های خاص حیات اجتماعی و اقتصادی و فرهنگی و مفکوره‌ای مردم تاجیک و برای برآمدن از این وضع دهشتناک بحرانی تأسیس حاکمیت نیرومند متمرکز یگانه و منظم ضرور بود. بنابراین اعضای کمیسیون کیهانی به خلاصه آمدند که برای شرایط تاجیکستان جمهوری پرزیدنتی شکل موافق و با اعتماد می باشد و اکثر کل شخصانی که در محاکمه لایحه اشتراک داشتند جمهوری پرزیدنتی را همچون شکل اداره کنی دولت تاجیکستان طرفداری کردند. در نتیجه جمهوری پرزیدنتی همچون شکل اداره کنی دولت در لایحه کنستیتوسیون پیشنهاد گردید. رشد میماده تاجیکستان عزیزمان بار دیگر اثبات نمود که ما در انتخاب شکل اداره کنی دولتمان خطا نکرده ایم. موافق قانون جمهوری تاجیکستان درباره روزهای عید آغاز از سال 2016 16 نوامبر همه ساله در جمهوری ما روز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان تجلیل می‌گردد. سبب به این روز درست آمدن چنین جشن مبارک و تاریخی در آن است که محض در همین روز یعنی 16 نوامبر سال 1994 اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت همچون پرزیدنت در نزد خلق و وطن سوگند یاد کردند. در همین سال در نخستین کنستیتوی جمهوری تاجیکستان که طریق رایپرسی عمومی خلقی قبول گردید شکل اداره تاجیکستان به شکل جمهوری پرزیدنتی تبدیل داده شد. در آن مرحله حساس تاریخی که وطن آن پیش از همه به صلح و ثبات و وحدت ملی نیاز داشت نظام اداره کنی پرزیدنتی بسیار هم مهم و انتخابی آگاهانه بود. پرزیدنت همچون شخص منصبدار عالی حکومت دولتی یکی از شخصیت‌های بسیار مهم و کلیدی در عملی نمودن اداره کنی دولتی است و در تجربه همه کشورها پدیده سردار دولت یعنی راهبر دولت همچون یک شخصی بسیار بلند مرتبه اعتراف کرده می شود و از جانب مردم از جانب قانونگذار در سطح قانون علاقه این مقام و منزلت او مثلا ارج گذاشته می شود و در کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان آخرین تغییر الهه هایی که به کنستیتوسیای کشور یعنی در سنه 22 مای سال 2016 وارد کرده شد در برابر دیگر تغییر الهه ها این معین کردن انستیتوت اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت و در سطح قانون جمهوری تاجیکستان درباره روزهای عید معین کردن 16 نوامبر همچون روز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان این از جانب خلق تاجیکستان و وکیلان مجلس نمایندگان اعضای مجلس ملی با خدمت‌های شایانی
муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун асосгузори давлати миллии тоҷикон яъне як қадрдонӣ карда шуд ва албатта барои мо ҷавонон боиси ифтихор аст ки президенти кишвар дар баробари дигар рӯзҳо дигар идҳои миллие ки мо дорем рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистонро низ таҷлил менамоем ва президенти ҷумҳурии тоҷикистон шахсияте ҳастанд ки дар амалӣ кардани сиёсати дохилӣ ва хориҷӣ дар рушд ёфтани соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ ба монанди соҳаҳои иқтисодӣ, иҷтимоӣ, фарҳангӣ ва масъалаҳои зиёде ҳастанд ки онҳо дар меҳвари сиёсати президенти ҷумҳурии тоҷикистон қарор доранд. гузаштан ба низоми президентӣ на танҳо боиси наҷоти давлату миллат, балки омили рушди устувори тамоми соҳаҳои идораи давлатӣ, ҳам иқтисодиёт, сиёсат, фарҳанг, маориф, сохтмон меъморӣ, кишоварзӣ ва дигар соҳаҳо гардид. рӯзи президентро дар ҷумҳурии тоҷикистон бо самимияту эҳтиром ва ғурури баланди миллӣ ҳамчун рӯзи адолату демократикунонии ҷомеа пешвоз гирифта тамоми дастовардҳои замони идоракунии президентиро ба истиқлоли давлатӣ ва иқдомҳои неки президенти ҷумҳурии тоҷикистон вобаста медонанд. президент шахси расмии мансабдори давлатӣ буда дар табақабандии сохторҳои давлатӣ ҷойи аввалро ишғол мекунад ва дар муносибатҳои байналмилалӣ намояндаи олии давлат ба ҳисоб меравад ки ин ҳуқуқро халқ ба президент додааст. зеро дар асоси муқаррароти конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон президентро шаҳрвандони дорои ҳаққи интихоботӣ ба таври умумӣ, мустақим, бевосита ва бо овоздиҳии пинҳонӣ ба муҳлати муайян интихоб менамоянд. бо тағйири иловаҳо ворид кардан ва қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид аз соли 2016 рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар тамоми минтақаҳои тоҷикистон бо як шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил карда мешавад. албатта таҷлил намудани рӯзи президент ба шахсияти пешвои муаззами миллат алоқаманд аст. ин боиси бевосита баландбардоштани худи ҳамон як ҳисси ватандӯстӣ, як ҳисси меҳанпарастӣ тамоми қишрҳои ҷомеа мегардад, чунки имрӯз мактаби давлатдории пешвои муаззами миллат асос гаштааст ки мо ифтихор мекунем имрӯз ки таҷрибаи ба даст овардани сулҳу суботи комили сиёсии ҷомеа боиси як таҷрибаи ҷаҳонӣ гаштааст ки албатта бо бевосита хади ташаббусҳову ҳамон пофишориҳои пешвои муаззами миллат ба даст омадааст ки таҷлили рӯзи президент боиси боз ҳам баланд бардоштани ҳисси ватандӯстии тамоми қишрҳои ҷомеа хоҳад шуд. бояд тазаккур дод ки 16 ноябри соли 1992 дар шаҳри хуҷанд иҷлосияи 16 шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон дар шароити ниҳоят ҳассосу мушкил ва сарнавиштсоз доир гардида дар он муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби вакилон ба ҳайси раиси шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон ва дар соли 1994 дар асоси интихоботи президентӣ президенти ҷумҳурии тоҷикистон интихоб гардиданд. 15 апрели соли 2016 маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид тағйирот ворид намуд ки тибқи он 16 ноябр дар мамлакат ҳамчун рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон таҷлил карда мешавад. тағйирот ба қонуни мазкур бо назардошти саҳми арзандаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ташаккули давлатдории навини кишвар, эҳёи давлати миллӣ, таъмини сулҳу ваҳдат ва баландбардоштани нуфузу эътибори тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ таҳия гардидааст. давлатҳо дар аксар маврид рӯзҳои таърихӣ ва муқаддас доранд ва онҳоро тибқи қонунҳо ворид намудани тағйири иловаҳо ҷашн мегиранд ва бевосита соли 2016 ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид тағйири иловаҳо ворид гардид ки дар он санаи 16 ноябр ҳамчун рӯзи президент ҷашн гирифта мешавад. албатта санаи 16 ноябр интихоб гардидани рӯзи президент ин ҷабҳаҳои таърихии худро дорад. яъне
ноябри соли 1992 иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон баргузор гардида буд ки ин иҷлосияи тақдирсоз барои миллати тоҷик аст ва 16 ноябри соли 1994 президенти мамлакат аз ҷониби халқ интихоб гардид ва дар ин сана савганд ёд кард. нақши президент дар идоракунии давлатӣ хеле муҳим арзёбӣ карда мешавад. аз ин нуқтаи назар дар асоси конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон вобаста ба вазъи ҳуқуқи конститутсионии президент ҳаминро бояд қайд намуд ки конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон президентро ҳамчун сардори давлат ва сардори ҳокимияти иҷроия муайян кардааст ва аз ҳамин нуқтаи назар ва аз ҳамин меъёри конститутсия агар мо ба вазъи ҳуқуқи президент нигоҳ кунем, президент ҳамчун сардори давлат ва ҳамчун сардори ҳокимияти иҷроия дар ташаккули идоракунии давлатӣ нақши хеле муҳимро иҷро мекунад. зеро таъсис додани мақомотҳои давлатӣ, ба вазифа таъин ва вазифа озод кардани шахсони мансабдори давлатӣ ба монанди сарвазир, муовини аввал ва муовинони сарвазир, вазирон, раисони кумитаҳои давлатӣ ва роҳбарони дигар сохторҳои мақомотҳои марказии ҳокимияти иҷроия ба ваколати президент дохил мешавад. ва аз ин нуқтаи назар нақши асосиро дар рушди ҳокимияти иҷроия президент иҷро мекунад. хизматҳои шоёни муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамчун президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар раванди тағйироти нави бунёдкориву созандагӣ аз ҷумла бунёди нерӯгоҳҳои барқи обӣ, кушодану васли роҳу нақбҳо, бедору ғанӣ гардонидани ифтихори миллӣ, вусъат бахшидан ба вазъи таълиму тарбия ва тандурустӣ ҷойгоҳи махсус дорад. дар баробари ин президенти кишвар дар иншои асарҳои гуногуни тарихиву фарҳангии миллат ва зиндаву ҷовид гардонидани чеҳраҳои мондагори илмиву адабӣ, қаҳрамонони миллат ва сарнавишти мардуми тоҷик ҳусни тафоҳум бахшида бо пешниҳоду ташаббусҳои байналмилалӣ дар сатҳи ҷаҳонӣ мақоми хоса доранд ки ин маҳбубият на танҳо боиси боварию эътиқоди мардуми тоҷикистон, балки ифтихори тамоми тоҷикони ҷаҳон мебошад. эълон кардани рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон барои дар ҷумҳурии тоҷикистон ба он мақсад роҳандозӣ карда шудааст ки дар ҳақиқат мо бояд ба ҳамин падидаи ҳуқуқии конститутсионӣ ки муайянкунандаи вазъи ҳуқуқии президент дар сохтори давлатӣ ва нақши ӯ дар раванди идоракунии давлатӣ аст арҷ гузорем ва зеро маҳз ташаккули институти президентӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои ба даст овардани сулҳу ваҳдати миллӣ, истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон заминаҳои дигарро гузоштааст, заминаҳои ҳуқуқии дигар гузоштааст. ва албатта ҷашн гирифтани рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон як рамзи хуб аст ва ман фикр мекунам ки барои муаррифӣ кардани ин падидаи ҳуқуқӣ дар ҷомеа ва муайян кардани мавқеи президент, нақши президент дар идоракунии давлатӣ рӯзи президент бояд ҷашн гирифта шавад. мардуми тоҷикистон рӯзи президентро ҳамчун иди бузурги миллӣ ва рамзи эҳтирому эътиқод эътироф намуда маҳбубияту шукргузории хешро дар ин рӯз ба президенти кишвар ва ояндаи дурахшони тоҷикистон самимона изҳор менамоянд. бо дили пур метавон гуфт ки мо тоҷикон баробари он ки ҷабри таърихро бисёр дидаем, ҷабру ҷафои зиёд кашидаем, боз миллати бисёр ҳам хушбахт мебошем ки таърих ба мо чунин сарвару пешвоеро ато кардааст. пешвои маҳбуби миллатамон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳар лаҳзаи умри пурбаракаташонро баҳри бунёдкорӣ, созандагӣ, хушбахтӣ халқу миллат ва ояндаи дурахшони ватанамон сарф менамояд. сабаби эълон намудани ин сана арҷгузорӣ ба хизматҳои президент мебошад дар роҳи озодӣ, сулҳоварӣ ва хизматҳои шоистаи президенти мамлакат барои пойдории сулҳу ваҳдати миллӣ барои ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. раванди ҳифзи истиқлол
و تحکیم آن در کشور به نظام معین درآوردن یک سیستم سیاسی دولتداری، پایداری دولت، ساختارهای دولتداری ما و پیشروی رشد و ترقیات جمهوری تاجیکستان امروز به واسطه پیوستگی به فعالیت پرزیدنت کشورمون محترم امامعلی رحمان دارد. البته در مرحله‌های تقدیرسازی تاریخی شخصیت‌های پیدا می‌شوند که ملت و کشورها را از محو و پراکندگی امین نگاه می‌دارند. چون این شخصیت در تاریخ دولتداری نوین تاجیکان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به شمار می‌روند. روز پرزیدنت جشن است که برای درک و احساس هویت ملی، شناخت و احترام رمزهای دولتی و در زمینه چنین ارزش‌ها تامین نمودن ادامه روند پیشرفت منبعد استقلال سیاسی زمینه باسزا می‌گذارد. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان یک شخصیت بی‌نظیر تاریخی است که جمهوری تاجیکستان از ورطه نیستشوی رهانیده است. در هر یک خلقیت و ملت و دولت ها واقعی رخ می‌دهند که باعث یک پیشرفت معین کردن رکن آینده خود دولتداری می‌گردد. با قبول کنستیتوسیون جمهوری تاجیکستان و انتخابات پرزیدنت جمهوری تاجیکستان که هر دو 6 نوامبر سال 1994 برگزار گشتند، این دو اینستیتوت علاهیده اساسی به واسطه یکی برای دادن شهادتنامه برای ملت تاجیک، معین کردن اساسهای حقوقی کشور ما و دومین در سمت پیاده نمودن تمام معیارهای کنستیتوسیون. این دو اینستیتوتی هستند که به واسطه اساسی به اصطلاح فوندامنت اساسی انکشاف آینده تاجیکستان را مقرر. تجلیل روز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در تاریخ دولتداری خلق تاجیک پدیده تازه می باشد که واقعا برای گرامی داشت ارزش‌های ملی ما اهمیت همه طرفه دارد. امروز نقش سازنده پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در دولتداری ملی پابرجاست. گرامی داشت روز پرزیدنت که ابتدا از سال 2016 به حکم عنعنه درآمد و هر سال تجلیل می شود، نشانه از قدردانی ملت ما نسبت به پیشوای خود و عامل دیگری وحدت و یکپارچگی و رمز متحدی تمام مردم در اطراف پرزیدنت محبوب و قدم گذاشتن در راه عملی سازی نقشه و برنامه‌های آینده سازی این مرد شریف است. او دوا شد ملت ما را بدرد، گرمی دلها شده در روز سر. او دوا شد ملت ما را بدرد، گرمی دلها شده در روز سر. داد از اقبال و پیروزی نوید، صلح را بر کشور ما هدیه کرد. داد از اقبال و پیروزی نوید، صلح را بر کشور ما هدیه کرد. پیشوا احیاگری ارمان ما، مهری مردی خدا در جان ما. پیشوا احیاگری ارمان ما، مهری مردی خدا در جان ما، در جان ما. صبح استقلال ما از پیشوا، وحدت و اقبال ما از پیشوا. صبح استقلال ما از پیشوا، وحدت و اقبال ما از پیشوا. خلق ما را راهنما و راهکشا، بخت نیکو فال ما از پیشوا. خلق ما را راهنما و راهکشا، بخت نیکو فال ما از پیشوا. پیشوا احیاگری ارمان ما، مهری مردی خدا در جان ما. پیشوا